Хабарҳои Тоҷикистон ва ҷаҳон тақдим аз барномаи Ахбори Озодӣ. Салом, ман Мумин Аҳмадӣ ҳастам. Имрӯз 30 ноябр аст. Нигоҳе ба чанд мавзӯи барнома. Аҳмад Масъуд, раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллӣ, ки дар ҳамоише дар Душанбе ҳузур ёфт, гуфт Толибон Афғонистонро ба зиндони бузург табдил додаанд. Талошҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ дар форматҳои мухталиф ба хотири иҷмоъ ва ҳамоҳангии бештар барои ҳалли буҳрони Афғонистон шакл гирифта, ки мо аз ӯ истиқбол мекунем. Даъвати ҷавонон ба сафи нерӯҳои мусаллаҳи Тоҷикистон расман поён ёфт. Қиссаи ҷавони маъюб, ки дар даъвати тирамоҳӣ ба артиш ҷалб шудааст. Бо ҷарроҳиш буд, атрофи мардина ҷарроҳиш диги буд. Зрениш паст рафти, ман рафта ҳама духтурои замонави ба ҳама ҷо муроҷиат кардам. Хонаводаи муҳоҷири тоҷик дар Қазоқистон бо шатранҷбозӣ шӯҳрат ёфтанд. Ба мардуми шаҳр ҳам шатранҷ ёд медиҳанд. Шатранҷ барои рушди инсон ва омӯзиши фанҳои мисли математика ва физика кӯмак мекунанд. Барномаро бо хабаре аз як ҳамоиш дар бораи сулҳи Афғонистон дар Душанбе оғоз мекунем, ки дар он Аҳмад Масъуд, раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллӣ, низ иштирок кард. Аҳмад Масъуд Толибонро танқид кард, ки Афғонистонро ба як зиндони бузург табдил доданд ва сокинонро шиканҷа мекунанд. Ҳамкорони мо Шаҳлои Абдулло ва Алишер Зарифӣ дар ин нишаст ҳузур доштанд ва гузориши онҳоро мебинем. Бо гузашти беш аз як сол аз суқути Кобул бо дасти Толибон, бори нахуст Аҳмад Масъуд, раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон, дар Душанбе дар бораи вазъ ва роҳҳои ҳалли мушкилоти кишвараш суҳбат кард. Ӯ дар поёни нишасти байналмилалии гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот, ки дар пойтахт гузашт, аз он нигаронӣ намуд, ки дар тӯли бештар аз як соли суқути Кобул минтақа ва дунё дар баробари Толибон ҷуз маҳкум кардан коре накарданд, ки ба назари ӯ чунин амал наметавонад Толибонро тағйир диҳад. Агарчи дар моҳҳои ахир талошҳои минтақавӣ ва ҷаҳонӣ дар форматҳои мухталиф ба хотири иҷмоъ ва ҳамоҳангии бештар барои ҳалли буҳрони Афғонистон шакл гирифта, ки мо аз ӯ истиқбол мекунем, аммо боварманд ҳастем, ки ҳамоҳангии бештар ва тадовуми чунон талошҳои ниёз аст ба расидан ба як иҷмои калон барои ҳалли мушкили Афғонистон. Раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон аз ҳукумати Толибон интиқод кард, ки даст ба куштору хушунат мезананд. Толибон борҳо иддаоҳо дар бораи қатлу кушторро беасос хондаанд. Барнома ва тамоси ҷудоҷудои кишварҳои минтақа ва ҷаҳон ба ҳалл ва барои пайдо кардани як роҳҳалли тактикии амниятӣ на танҳо роҳкушо барои ҳалли мушкили Афғонистон ва овардани сулҳу субот дар Афғонистон ва дар минтақа ва ҷаҳон нест, балки дар дарозмуддат хатари тақобули манофеъ ва тадовуми ҷанг ва нооромиро дар Афғонистон бештар месозад. Ин даҳумин нишасти гуфтугӯҳои амниятии Ҳирот аст, ки то ба сари қудрат омадани Толибон қаблан дар худи Афғонистон мегузашт. Ҳайати Толибон ба нишаст даъват шуданд, вале ҳузур надоштанд. Қаблан хабарҳои ғайрирасмӣ дар бораи сафари Аҳмад Масъуд, раҳбари ҷабҳаи муқовимати миллии Афғонистон, ба Душанбе расонаӣ шуда буд, аммо ин бори аввал аст, ки расман дар чорабинии ширкат ва аз ҳузураш дар Душанбе хабар медиҳад. Идомаи барнома. Як сокини ноҳияи Истаравшан мегӯяд, мақомот писарашро, ки бемории модарзодӣ дорад, ба артиш бурданд ва касе ҳам ба додаш намерасад. Шикояти модар имрӯз 30 ноябр ба дасти Радиои Озодӣ расид ва дар рӯзе ки даъвати ҷавонон ба артиш расман ба охир расид. Ҳамкорам Фарзон Муҳаммадӣ бо модари ин ҷавони бемор суҳбат кард. Талаб мекунам, ки гардонам фарзанди мана. Фарзандои солими Тоҷикистон куҷош, ки фарзанди ногирони мана мебаранд? Маҳбуба Раҳматова, сокини шаҳри Истаравшан ва модари Меҳровар Усмонови 23сола, мегӯяд, рӯзи 26 ноябр писарашро маъмурони ҳарбии шаҳри Конибодом ба комиссариати ҳарбӣ бурдаанд. Ба гуфтаи модараш, Меҳровар он рӯз барои кӯмак ба назди падараш рафта буд. Вай саҳат хӯрок хӯрда наметавонад. Болои ин бо ҷарроҳиш буд, атрофи мардина ҷарроҳиш диги буд. Зрениш паст рафти, ман рафта ҳама духтурои замонави ба ҳама ҷо муроҷиат кардам. Ин шифо намешавад, даво ношаванда аст. Фақат ин эҳтиёт мекунед, питаниша нағз мекунед, аз паи фарзандатон мешид, гуфтам. Ба гуфтаи модари Меҳровар, то ин дам борҳо кормандони комиссариати ҳарбии шаҳри Истаравшан кӯшиши ба хизмати ҳарбӣ бурданашро карданд, Вале табибони комиссариат бо сабаби бемориаш иҷоза надоданд, ки ин кор сурат бигирад. Бо вуҷуди муроҷиатҳои пайвандони ин ҷавон ба мақомоти назоратӣ, шоми дирӯз ӯро ба қисми низомии ҷониби шаҳри Душанбе бурдаанд ва аз хуруҷи бемориаш нигарон ҳастанд. Прокуратура муроҷиат кардам ва инҷа военкомат омадам, муроҷиат кардам. Ҳеҷ ки гапа ман гӯш намекунанд, ягон кас аҳволам намепурсанд. Ҳукумат рафтам, гашта мани военкомат гусел кардам. Ҳамонҷо равед, мо шумо дида мебуроем. Агар ҳамон муовини прокуратура гуфтанд, ки ва дида мебуроем ҳон. Агар бачат касал бошад, дар ҳақиқат мо ва анализ кара, гурдаҳош касал, якташ об гирифтагӣ, якташ васеъ шудагӣ, гуфтанд, ки мо дида мебуроем. Шумо ба ташхиси анализ нишон метим. Гуфтанд, на ташхиси духтур, на чӣ. Мақомот қазияро шарҳ надоданд, аммо ҳамвора таъкид мекунанд, ки шахсони беморро ба аскарӣ намебаранд. Дар Тоҷикистон 2 моҳ боз мавсими даъвати ҷавонони аз 18 то 27 сола ба артиш ҷараён дорад. Чанд рӯз пеш мақомот аз иҷрои қариб 90% нақшаи гусели аскарон ба хизмати ҳарбӣ иттилоъ дода буданд. Вале дар рӯзи охирини даъвати тирамоҳӣ масъулин иттилоъ надоданд, ки ин нақша пурра шуд ё не. Мақомот ҳамасола гузориш медиҳанд, ки аксари ҷавонон ихтиёрӣ ба артиш мераванд, вале шикоятҳо аз сарбозшикор ё облава кам намешавад. Идомаи барнома. Як модари 2 фарзанд аз ноҳияи Варзобро, ки моҳи октябр бедарак шуда буд, хешовандонаш баъди гузориши Радиои Озодӣ пайдо карданд. Рӯзигули Маҳмадсаид, сокини деҳаи Ҳушёрӣ, субҳи 13 октябр аз хонаи шавҳараш рафт ва бедарак шуд. Мақомот ва хешовандонаш то дирӯз ӯро ҷустуҷӯ мекарданд. Маҳмадсаид Авазов, падари Рӯзигул, рӯзи 30 ноябр гуфт, пас аз гузориши Радиои Озодӣ корбари духтарашро дар шаҳри Душанбе дида ба онҳо хабар додааст. Худи Рӯзигул ба Радиои Озодӣ гуфт, даъвову ҷанҷоли пайвастаи хуштоманаш сабаби тарки хонаи шавҳараш шудааст. Бинандаи арҷуманд, дар воқеъ Радиои Озодӣ чанде пеш дар бораи чунин ҷанҷолҳои оилавӣ ва бахусус даъвои хуштоманҳо баҳсе дар барномаи Гапи Озод ташкил кард ва онро метавонед дар ҳамин канали Озодӣ Видео ҷустуҷӯ кунед ва тамошо намоед. Рӯ меорем ба масоили ҷанги Русия дар Украина ва таъсири он ба ҷомеаи он кишвар. Баъди ҷанги Русия дар Украина ва бахусус фармони Владимир Путин барои ҷалби 300 ҳазор нафар ба артиш ва ҷанг, ҳазорон яҳудитабори Русия ба Исроил муҳоҷират карданд ва ҳазорон нафари дигар дар роҳ ба сӯи ин кишвар ҳастанд. Ҳамкорам Тоҳири Сафар гузориш дорад. Илай Агаришев ва Олга Шпекторова 6 соли гузашта дар андешаи он буданд, ки бо 2 духтарашон ба Исроил муҳоҷират кунанд ё на. Дар Москав забони ибрӣ ҳам меомӯхтанд. Таҷовузи Русия ба Украина онҳоро мутақоид кард, ки дигар вақти рафтан фаро расидааст. Тарси ман аз рафтан ба артиш набуд. Ман комилан мухолифи ҷанг ҳастам ва намехостам, ки ягон нақше дар он дошта бошам. Мо муддати тӯлонӣ шубҳа доштем ва ба як қарори қатъӣ омада наметавонистем, вале он чӣ ки ҳоло дар Русия мегузарад, моро ба қабули қарори қатъӣ такон дод ва тасмим гирифтем кӯч бандем. Оҷонси яҳудиён, ки муҳоҷиронро қабул ва ба ҷомеаи Исроил ҳамроҳ мекунад, мегӯяд, аз замони оғози ҷанги Русия дар Украина 30 ҳазор нафар ба Исроил омаданд. Баъди фармони Путин барои ҷалби 300 ҳазор нафар ба артиш, аризаҳои кӯчбандӣ ба Исроил ҳам зиёд шуданд. Ба андешаи ман, мавҷи хурди муҳоҷиратро фармони Путин ва ҳукуматаш барои сафарбарӣ ба артиш, аз ҷумла сафарбарии маҷбурии сарбозон, барангехт. Натан Шаранский, сиёсатмадори исроилӣ ва дигарандеши шӯравии собиқ, ки бинобар талошҳояш барои муҳоҷират ба Исроил 9 солро дар зиндон гузаронидааст, мегӯяд, фирори яҳудитаборони Русия дар умум аз сиёсатҳои истибдодии Путин дар ҷомеаи Русия сарчашма мегирад. Муҳоҷират аз лаҳзае оғоз ёфт, ки Путин озодии баён, фаъолияти созмонҳоро маҳдуд кард, муошират бо мардумони дигар дар хориҷро маҳдуд кард, муҳимтар аз ҳама баҳси озод, дигарандеширо маҳдуд кард. Ин чиз бахусус барои зиёён тарснок аст. Ҳоло рӯзҳои зиёде дар бойгониҳои Русия шаҷара ва ё решаҳои аҷдодиашонро меҷӯянд, то маълум кунанд, ки волидайни яҳудӣ доштанд ё на. Агар доштанд, бар асоси қонуни бозгашт метавонанд ба Исроил муҳоҷират кунанд. Шаранский мегӯяд, рӯзҳое ки решаҳои яҳудӣ доранд, тақрибан 600 ҳазор нафаранд. Барномаеро бо мавзӯе аз Қазоқистон идома медиҳем. Як хонаводаи тоҷик, ки солҳо пеш ба Қазоқистон муҳоҷир шуда буданд, дар ин кишвар муваффақ шуданд. Ин хонавода бо шатранҷбозӣ дар Қазоқистон шӯҳрат ёфтанд ва дар мусобиқаҳо пирӯзӣ ба даст меоранду ба мардуми шаҳрашон шатранҷ ёд медиҳанд. Фарзон Муҳаммадӣ меҳмони ин хонавода буд. Набираҳои азиз, мусобиқаонро ба муносибати зодрӯзи Нуқрабону сар мекунем. Барои ғолибон ҷоизаҳои хуб дода мешавад. Сар кардем. Ҷашни зодрӯз дар ин хонавода ғайримуқаррарӣ таҷлил мешавад. Дар миёни дастархон ба ҷои кулчахан тахтаи шатранҷ мегузоранд. Аз хурд то бузурги ин оила ба шатранҷбозӣ машғуланд. Се нафарашон номзад ба дарёфти унвони устоди варзиш ҳастанд. Аз ҷумла Ҳумоюн, ки ҳамагӣ 8 сол дорад. Ӯ аз 4-солагӣ шатранҷбозӣ мекунад. В третьем классе учусь. Я иду в школу, но мне не трудно заниматься. Ман дар синфи се мехонам, аммо барои ман мушкил нест. Аз мактаб меоям, вазифаи хонагиро иҷро мекунам ва ба шатранҷбозӣ оғоз мекунем. Шарти асосӣ дар шатранҷ ин аст, ки бисёр фикр кардан лозим. Агар фикр намекунед, тез шикаст мехӯред. Шатранҷ барои рушди инсон ва омӯзиши фанҳои мисли математика ва физика кӯмак мекунанд. Просто быстро проиграете. Шавқи ин оила ба шатранҷбозӣ аз бузурги хонавода Насибҷон Амонӣ маншаъ мегирад. Амонӣ замоне дар маҷаллаи Машъали Тоҷикистон саҳифаи махсуси шатранҷро бо номи Фарзин роҳандозӣ карда буд. Бо шурӯи ҷанги дохилии Тоҷикистон Насибҷон Амонӣ маҷбур шуд ба Қазоқистон кӯч бандад. Меҳри шатранҷро ҳам бо худаш бурд. Ҳар қадар ки кӯдакон аз хурдсолӣ ба ин бозӣ мароқ зоҳир кунанд, ҳамон андоза хуб аст, зеро онҳо ба ҳамин чиз банд мешаванд, ба шоҳмот банд мешаванд, ҳам барои таҳсилашон ёрӣ мерасонанд. Пайрав Қодирӣ 11 сол дорад. Дар намуди шатранҷ 3 маротиба қаҳрамони Тоҷикистон дар миёни наврасони то 8 сола шудааст. Духтарони ин хонавода ҳам аз шатранҷ дур намонданд. Нуқрабону Қодирӣ мехоҳад дар оянда пизишк шавад. Шатранҷ кӯмакрасони ӯ барои хубтар аз худ кардани фанҳои дақиқ аст. Насибҷон Амонӣ, хабарнигори пешини Радиои Озодӣ дар Қазоқистон, дар симои ҳар як аз наберагонаш қаҳрамонҳои ҷаҳон дар намуди шатранҷро мебинад. Инҷо ба поёни барнома расидем. Хабарҳои аз ин бештар ва тозаро дар вебсайти Радиои Озодӣ ва саҳифаҳои Радиои Озодӣ дар Фейсбук, Инстаграм, Телеграм, Тикток ва Твиттер пайдо мекунед. Агар назаре ё хабаре доред, метавонед ба мо нависед. Шумораҳои телефони мо дар вебсайт ва саҳифаҳои мо дар шабакаҳои иҷтимоӣ аст. Сипос аз ҳамроҳӣ ва то барномаҳои оянда Худо нигаҳдори шумо бод.